дар муассисаи мазкур 59 нафар омӯзгорони соҳиби ихтисос фаъолият карда баҳри баланд бардоштани сифати таълиму тарбия маърифати хонандагон заҳмат мекашанд. ин аст ки хонандагони муассиса дар озмунҳои фаннии ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона дошта соҳиби ҷойҳои намоёну муносиб мегарданд. дар баробари хонандагон омӯзгорон низ дар озмунҳо ширкат меварзанд. гулноза қурбонназарова омӯзгори фанни забони русӣ дар даври ниҳоии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон соҳиби ҷойи сеюм гардид. дар муассиса баҳри фаъолияти пурсамари омӯзгорону донишомӯзии хонандагон шароити мусоиду комил фароҳам оварда шудааст. синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо аёниятҳои зарурӣ шаҳодат аз он медиҳанд ки масъулини муассиса баҳри таъмини имконияти хуби таҳсил талош менамоянд. бо дастгирию кӯмаки вазорати маориф ва илм чанд рӯз пеш кабинети фаннӣ бо аёниятҳо муҷаҳҳаз гардонида шуд. ҳамакнун омӯзгорону шогирдони муассиса имкон пайдо карданд ки машғулиятҳо, таҷрибаҳои амалӣ ва корҳои лабораториро хубтару беҳтар дар шароити созгор гузаронанд. ҳамзамон дар доираи амалишавии барномаи омӯзиши фанҳои дақиқ маҳфилҳои фаннӣ амал менамояд ки иштироки бевоситаи хонандагонро дар озмунҳои сатҳи гуногун таъмин месозад. инчунин баҳри омӯзиши забонҳои хориҷӣ, ташкили машғулиятҳои омодагии дифои ҳарбӣ низ синфхонаҳои муҷаҳҳаз бо аёниятҳои аввалиндараҷа таъмин карда шудааст ки ба ин васила сифати омӯзиши фанҳои таълимӣ беҳтар гардида ҷалби хонандагонро ба илмомӯзӣ бештар менамояд. ҳамкории муассиса бо падару модарон хуб роҳандозӣ карда шудааст. ҳар сари вақт волидайн аз таълиму тарбияи фарзандон мушкилоти ба миён омада бохабар шуда саҳми худро дар баланд бардоштани маърифат ва дигар корҳои ободонию созандагӣ дар муассиса мегузоранд. воқеан дигаргуниҳои ҷомеаи имрӯз талабот ба миён овардааст ки ҳарчи бештар инсоният пайи илму дониш андохтан бошад, зеро илм ягона воситаест ки тавассути он пешрафту нумӯи ҷомеа соҳаҳои мухталифи он таъмин карда мешавад. бинобар ин имрӯз волидайн ва мактабро зарур аст ки дар таълиму тарбияи фарзандони худ масъулияти бештару баландтар дошта бошанд.